шаби 8 май хонаи падари генерал Мансурҷон Умаров, раиси идораи зиндонҳои Тоҷикистонро дар маркази ноҳияи Фархор Дузд Задааст. дар ин хона падари генерал Умаров ҳамроҳи писари дигариаш Фаридун Умаров, маъруф бо лақаби Пантера, зиндагӣ мекунад. ба гуфтаи манобеи пойгоҳи хабарии бомдод, дуздон шабона вақте ин хонаро ғорат карданд ки аҳли оилаи Умаровҳо дар Душанбе буданд ва хонаашон холӣ буд. як ҳамсӯҳбати бомдод аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Фархор рӯзи 2 май гуфт дуздон пули нақд ва тиллои зиёдро аз хонаи Фаридун Умаров ба яғмо бурданд. кормандони милиса 3 гумонбарро дастгир карданд, вале ҳанӯз маълум нест ки оё онҳо дар ин дуздӣ даст доранд ё не. тафсилоти дигари ҳодиса ҳанӯз дастрас нашудааст. Фаридун Умаров дар мақоми сардори шуъбаи мубориза бо маводи мухаддари шуъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи Фархор кор мекард. моҳи январи соли 2012 дар чорчӯби парвандаи наркабарони машҳур Рустам Аитов, мулаққаб бо Рустами Хамер, бо иттиҳоми қочоқи 42 кило ҳероин дастгир гардид ва ба 7 соли зиндон маҳкум шуд. ҳамроҳи Пантера ва Рустам Хамер он вақт боз чанд афсари баландпояи вазорати корҳои дохила, аз ҷумла Зафар Мирзоев, собиқ сардори бахши мубориза бо маводи мухаддари вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон ва Тоҳир Шеров, сардори шуъбаи мубориза бо маводи мухаддари раёсати вазорати корҳои дохилаи Душанбе дастгир шуданд. генерал Мансурҷон Умаров қаблан раҳбарии муҳофизони шахсии президент Эмомалӣ Раҳмонро ба дӯш дошт ва аз соли 2011 то соли 2019 муовини аввали раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон буд. моҳи ноябри соли 2019 дар пайи ошоби хунин дар зиндони Хуҷанд генерал Умаров ба ҷои генерал Иззатулло Шарифзода, маъруф бо лақаби Зоро, раҳбари сарраёсати муассисаҳои иҷроии ҷазои вазорати адлияи Тоҷикистон таъин шуд.